дӯстони азиз, салому алайкум, хуш омадед ба канали мо. Ва инак боз як рӯйхати нави чартерни рейсҳо баромад, ки ҳама вақт шумо мепурсед, ки кай роҳҳо кушода мешаванд ва кай шумо метавонед бемониа равед. Фақат шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд бо ин рейсҳо биёянд ва пеш аз ба ҳамин рейс ворид шудан, яъне пеш аз билет гирифтан, онҳо бояд ҳатман справка, яъне маълумотнома дар бораи ки гирифтори бемории COVID-19 нестанд, бо худ бояд дошта бошанд ва он маълумотнома ҳам, яъне ҳамон справка бояд на кам аз 4 рӯз пеш ба даст оварда бошад. Яъне ки агар шумо рӯзи 20 парвоз дошта бошед, справка бояд аз рӯзи 16 бошад. боз як нуқтаи муҳимро ба шумо гуфтаниам, ки вақте ки ҳамроҳи шумо кӯдаки то 3 сола меояд, ба он нафар чунин маълумотнома, яъне справкаи COVID-19 лозим нест. Ва боз нуқтаи дигареро илова мекунам, ки ҳатман нусхаи ҳамон маълумотномаро ҳамроҳи худ гиред. Ин барои он аст, ки агар он нусха дар дасти шумо вақте ки дар Тоҷикистон меоед бошад, шуморо 14 рӯз дар карантин нигоҳ намедоранд ва шумо метавонед бемамоният ба хонаатон равед. Вале агар инчунин чизро маълумотномаро ҳамроҳ надошта бошед, аз ҳамон фурудгоҳ шуморо 14 рӯз карантин мебаранд, барое ки саломатии шуморо месанҷанд ва мебинанд, ки хатар ба ягон нафари дигар надошта бошед. рейсҳо аллакай аз ҳамин рӯз оғоз ёфтанд. Фақат 16 август 3 рейс мебошад аз Федератсияи Русия, яъне 16 август Сомон Эйр Москва-Душанбе, Москва-Душанбе 2 рейс дорад. боз 16 август Новосибирск Душанбе рейс дорад. 17 август бошад аллакай 4 рейс аст. 17 август Москва-Душанбе, 17 август Москва-Душанбе, 17 август Санкт-Петербург-Душанбе, 17 август Казань-Душанбе ва ҳама рейсҳо бо Сомон Эйр мешаванд. ҳозир ман шумо ба 18 августро мегӯям. дар 18 август фақат 2 рейс аст. рейси Москва-Душанбе, Москва-Душанбе. дар 19 август бошад 4 рейс аст. 19 август Сургут-Душанбе, 19 август Москва-Душанбе, боз Москва-Душанбе, 19 август ва 19 август Санкт-Петербург-Душанбе. рейсҳо барои 20 август. 20 август Душанбе Москва бо Таҷик Эйр ҳаст. Душанбе Москва бо Сомон Эйр. 20 август Екатеринбург Душанбе. ва охирон рейс дар рӯзи 20 август ин Новосибирск Душанбе бо Сомон Эйр мебошад. рӯзи 21 август 4 рейс мебошад. он ҳам 21 август Москва-Душанбе, 21 август Москва-Душанбе, 21 август Санкт-Петербург Душанбе, 21 август Краснодар Душанбе. 22 август танҳо 2 рейс аст. Москва-Душанбе ва Москва-Душанбе. 23 август Москва-Душанбе, боз Москва-Душанбе, Санкт-Петербург-Душанбе. дар 24 август бошад Москва-Душанбе аз Таҷик Эйр, Москва-Душанбе бо Сомон Эйр, 24 август Новосибирск Душанбе, 24 август Казань Душанбе ва 25 август Сургут Душанбе Сомон Эйр, 25 август Москва-Душанбе Сомон Эйр, боз Москва-Душанбе Сомон Эйр. дар 25 ду рейси Москва-Душанбе ҳаст. дар 25 боз Санкт-Петербург Душанбе низ ҳаст. 26 август бошад Москва-Душанбе Сомон Эйр, боз Москва-Душанбе Сомон Эйр ва Краснодар Душанбе. 3 рейс дар рӯзи 26 мегзорем ба 27 август. дӯстони азиз, дар 24 август 4 рейс мебошад. он ҳам Москва-Душанбе 2 то бо Таҷик Эйр ва Сомон Эйр, Санкт-Петербург Душанбе Сомон Эйр, Екатеринбург Душанбе Сомон Эйр. 28 август Москва-Душанбе Сомон Эйр ва боз Москва-Душанбе Сомон Эйр. инчунин Санкт-Петербург Душанбе Сомон Эйр. мегузорем ба 29 август. дар 29 август инчунин 3 рейс ҳаст. Москва-Душанбе 2 то ва Санкт-Петербург Душанбе 1 рейс. мегузорем ба 30 август. 30 август Москва-Душанбе аз Таҷик Эйр, 30 август Москва-Душанбе аз Сомон Эйр, 30 август Екатеринбург Душанбе Сомон Эйр ва Новосибирск Душанбе Сомон Эйр. инчунин рейсҳо ҳаст дар рӯзи 31 август Сургут Душанбе аз Сомон Эйр,
31 با مسکو دوشنبه از سومون ایر، باز مسکو دوشنبه و در آخر سنت پترزبورگ دوشنبه. دوستان عزیز، برای ضعیف کارایی کردن یعنی درخواست روان کردن شما باید با آدرس الکترونی charterrossiya@mfa.tj نویسید و معلومات زیادتر را در آنجا شما میفهمید. از من در اینجا همین سایت را می نویسم. کسانی که میخواهند با چارتر ریس ها به وطن برگردند حتما در تماس باشید با آنها و معلومات زیادتر را بگیرید. به همه راه سفید.